вазорати умури хориҷии Тоҷикистон эълон кард, ки имрӯз дар марз ба Узбекистон 9 гузаргоҳ расман мавриди истифода қарор гирифт. Яке аз гузаргоҳҳои бозшуда Саразм-Ҷартеппа аст, ки дар канори шаҳри Панҷакент ва дар сарҳад бо Самарқанд қарор дорад. Девори байни ин гузаргоҳро, ки бо номи девори Каримов маъруф буд, рӯзи 18 феврали имсол вайрон карданд. Дар миёни марзи Тоҷикистону Узбекистон 16 гузаргоҳи марзӣ воқеъ аст ва то ин дам танҳо як гузаргоҳ дар шаҳри Турсунзода ва як гузаргоҳи дигар дар ноҳияи Масчов фаъол буд. Ҳозир хеши табораи 20 сол боз акум дидем. Бо имомали раҳмат президент пешвои миллат ба раҳмат. Мана як громой дидем. Хеш душвор буд рафти омад. Наметонистем рафтам, паспорт набуд. Паспорти шароит набуд кардам, виза ба. интизор меравад нахустин қатори мусофирбар аз Кӯлоб ба Москав ба воситаи роҳи оҳани хошади Амузанг рӯзи 7 марти имсол ҳаракат кунад. мақомоти Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон гуфтанд, ки ин рӯзро мардуми ду кишвар дербоз интизор буданд.